О, бардарҷон, гӯш мекунам. Дай намешава? Чӣ хел намешавад? Та якҷози буромадаси, дар куҷози дар момент? Ҳозир ма дар ҳамин ҳозир дар вокзали Восе, не, вокзали Восе даем ҳозир. О, соат чанд шуд Душанбеда, Воседа, Тоҷикистонда? Ҳозир дар иҷа, короче, соат 1:24. Номерои Тоҷикистон. Номерои Тоҷикистон дорӣ, ки одамо дар номерои Тоҷикистон бисёре, мисол, ватсап надор. Газан номерои Тоҷикистон та. Ҳозир дорам. Газан. Номро ма ҳозир акаям ҷам хебе ма зиёд намедонам, ҳозир як минут. Менависӣ? О, газан, газан. 988 29 79 29. Ин номерои дастии Тоҷикистон та ё? Алло. Ту ҳозир аз Тоҷикистон ҳамин рӯз буромадаси, тарафи Нижний Новгород омадаси. Туғри фаҳмидум ма тура? Ман Нижний, ма дар чиям пеш заречка зиндагӣ мекунам. Фаҳмидум. Ту чанд сумӣ мебиёрӣ ё бепул мебиёрӣ? Ай, ами ба инсоф да, я одамай, ду одамай. Фаҳмо, фаҳмо. Майли, агар не, ҳозир ному чия, брат? Нома Бароталӣ. Бароталӣ, ҳозир ман вай мекунем, видеоро дар ютуб нашр мекунам. Боз ман сурат ман роид мекунем, мошина сурат мегирем, роид мекунем. Э, сурати даст дар инҷа, сурати мошин чӣ дар кора тира, ҷура дигар. Ҳозир Майли. Ма ҳозир видео мекунам, мегӯм, бародарое ки ай Тоҷикистон инами ҳозир срочно касе ки омадане, дар ту занг зан, номерот хаст, номерои ватсап там аст, касе ватсап да занг зана, иншолло, хай дастгирӣ шо ки хезем биён ама каса шида. Гап нест, майли, ака, гап нест. Просто тоқаем да. Майли, агар обод бошӣ, дар хизматем, иншолло. Майли, давай. Майли, ака. Да, обод бошӣ. Бардаро, инаи бардар мо занг мезанам, мега ки, короче, касе ки аз Тоҷикистон омадане, ҳозир дар клуб, мега, дар восеи мақсад буромада омадаеста тарафи Нижний Новгород, занг занед срочно, катиш ҳамсӯҳбат шавед, хезем биёен. Ва касе да ки билети самолёт дар кун, номерои ман +7 910 88 88 676, дар ватсапи ман занг занед, иншолло, билети самолётро мегирем.